ҳангоме ки як савол чанд бор кашид ба ман видеообращение карда ҷавоб медиҳем духтаро. Комментария шуда ки чӣ ба кремои Faberlic мода меояд нимаш нестан, мо қимат мехарем, ним зиёдаш нест. Ака мехоҳам ҳамин саволро ҷавоб диҳам. Рости ман ака дар круги рисо дига миллатҳо нестам, намедонам, лекин ҳамин миллати худмон баъзеҳошон чӣ қадar ҳамин строго аҳамият метиҳанд. Конечно ман вайро мефаҳмам, барои ки вай пул метиҳанд мехаранд. Ва якумаш духтаро қимат нест. Вақте ки ӯ худ за лицом кишид, ӯ чиз қимат намешавад, барои ки рӯ нозукай ва компания чизи безеб намебурора барои рӯ. Барои ҳамиқа, например, агар ҳамин крем 1000 рубл бошад, скидкаи 20%, кати 900 рубл, скидкаи 26%, кати 740 рубл да шумо ҳамин крема мегиред. Мисол да ман овардестам. Инам хеле упаковкада мебиёяд. Ира ҳеҷ ҳуй намекунад. Бинем ки дар пеши чашми шумо ҳеҷ хеле ҳуй кардестам. Инам хеле ҳамаш маст камаки хушрӯ мебиёяд. К сожалению, ман креми ночнойша уже як ҳафта пеш ман ира ҳуй карда будам, дар як ҳафта ман инамқаша истифода бурдам. Балаву даҳанаш пур намеояд, конечно. То инами границаи хеча дора ҳамуҷа пур меояд. Ба защита ҳозимаш мо даҳуй када нишон медиҳем. Рафта ки духтаро шумо боротон дакун биду чи проверка мекунен, шикастагӣ боша, рехтагӣ боша, шумо ҷошда метонен ки возврат кунен. Ихене ки шумо хона омада клеёнкаи защиташа канен, 2 ҳафта пас бабар ҳеҷ ки намегирад. Бо ана мехейна, инами ҳози упаковкаи навай. Дидем? Ан дар пеши чашми шумо ҳуйш мекунам. Ана мехей меояд. Клеёнкаша кандем, ҳамаша кандем. Ира инам хамегирем, инам хей меояд. Балаву даҳанаш пур намеояд. Чӣ хеле ки гуфтам границаи хеча дора. Диден дар ҷоҳай? То ина ҳамин шишаи ки то ина ҳамин шишара инами ҷашда меояд. Инам хеле прихшро меояд. барои ҳамин қарам духтаро ношукрӣ накунен. Биёин шукргузор мешем, бандаҳои шукргузор мешем. Чӣ хеле ки гуфтам рӯ нозукай. Айла даҳаш резонда кремаро ина мекунанд. Ҳар ҳечи границаи хеча дора. Ё ки пулои мо як гирифта ними кремамона намехара ко правильно. ҳамаша ба талабот ҷавобгӯ мебиёяд. чанд қалома шукр метавонам истифодаш мебарам. шумо дам ҳамин чизе тавсия метиҳам. Шукргузор бошед, худованд баракат шатия. ҳамин 1 миллиони кор мекунӣ, худованд баракати 10 миллиона метиҳад, ҳангоме ки шукргузор мешӣ. Агар тами крема шукргузорӣ кунӣ, ҳамин 2 моҳ спокойно мебарад. Агар ки ҳамин нах зани, ҳамин фоидааш дар мо рӯ там намерасад.